Dayalı çoğu. дар сомонаҳои иҷтимоӣ наворе нашр гардида истодааст, ки дар ин навор ду шаҳрванд, яъне ки ду муҳоҷири ҳиндустониро якчанд гурӯҳи шаҳрвандони Чеченистон дастгир карда онҳоро латукуб доранд. Яъне дар ин навор гуфта мешавад, ки ин ду шаҳрванди ҷумҳурии Ҳиндустон, яъне ки муҳоҷирони ҳиндустонӣ ба як духтари чеченистонӣ дастарӯзӣ карда ба ин духтар гап мепартоянд ва ин духтар бошад шикояти худро ба ин гурӯҳи ҷавонон арз менамояд ва ин гурӯҳи ҷавонони Чеченистон бошад ин ду муҳоҷири ҳиндустониро дастгир карда, албатта латкуб карда дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр мекунад. Албатта дӯстон, ин бори аввал нест, ки муҳоҷирони ҳиндустонӣ дар ҳудуди Федератсияи Русия бо духтарони рус наворҳо карда дар сомонаҳои иҷтимоӣ гузошта истодаанд. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. Албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. салому алайкум бародари азиз, як хабар дорам, ҳатман бояд ба шумо бирасонам. ира бояд ҳама бидонад, тамоми одамое ки дар мир Россия қарор дорен бидонен, бояд видеоро равон кунен. бачаҳо да ҳамада як ду рӯз пеш як бачак ай зал мебуроя, ай машқ рафтистай як пачка сум меова, сума товондагиан хе сума ҳуй мекунад, мега ки дасташ дам сум мекафа, дилаш да чизе дора ки мекафа бародаро. барам гуфтам ҳатман бояд шуморам бидонен ҳами чиза, ай замин ягон чиза набардорем бачаҳо, на кашилок, на телефон, на сум, ягон чиза набардорем бачаҳо ай замин. ҳатман мо бояд фарзандомон огоҳ кунем, ки бачаҳои ёш буд дига хеле фаҳмишон медаван ягон чиза мебардоран, ҳуй мекунанд. худо нишон накард бачаҳо. видеоро равонам накунен, бачаҳо занг занен наздикҳора бигӯен, ки ҳамин ай замин ягон чиза набардоранд бачаҳо. апау хоҳар, акау додар фарқ надорад, кадоме ки дар ҳамин Россия ҳастед занг занен, фаҳмонен, ки ай замин ягон чиз набардоранд бачаҳо. вақтҳои нотинҷӣ ай бачаҳо, ба ҳамин сабаб хайрам ки новостиро кадоме тамошо кард медонам, кадоме тамошо накард бачаҳо, инам аз шумо да мерасонам бачаҳо. худтона эҳтиёт кунед, сиҳат сарбаланд бошед. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва тамошобинони шабакаи Корвони Умр. шабатон бахайр, бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. дӯстони азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш наворро то охир бо диққат тамошо кунед ва ҳатман фикри худро дар зери навор нависед. ва дӯстон, касое ки ба канали мо меҳмон мешавед, тугмачаи подписатсияро зер кунед ва аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, бар ҳар яки мо шумо маълум аст, аз вақте ки муҳоҷирони Ҳиндустон дохили Русия шуданд, чандин наворҳоро марбути шаҳрвандони Русия карданд, яъне ки бо духтарони рус, бо ҳамон занҳои рус наворҳо карда, бо онҳо оғӯш ба оғӯш ва дигар корҳоро карда дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр мекунад. ва ҳар яки мо дар сомонаҳои иҷтимоӣ аллакай аз ин хабарҳо бохабар ҳастем. дигар шарт нест ки мавзӯъро кашола кунем, давом диҳем, зеро ки аз омадани, яъне ки аз ҳамон дохили Русия шудани шаҳрвандони Ҳиндустон, муҳоҷирони ҳиндустонӣ, аллакай имрӯзҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ хусусан мардуми рус шикоят алайҳи ҳамон мардуми ҳиндустонӣ карда истодаанд. яъне ки бетартибӣ, бемаданиятӣ,
интизомию бе эҳтироми онҳоро. албатта бисёре мардум фикр мекунад ки акнун инҳо ба қадри тоҷику узбеку қирғиз расида истодаанд ва инҳо фикр карданд ки ҳамеша рӯзамон ҳамин аст, бо ҳар кадом зану духтароне мехоҳем навор мекунем. ва инчунин ду шаҳрванди яъне ки муҳоҷири ҳиндустонӣ ба як духтари шаҳрванди чеченистон дастарозӣ карда ба ӯ гап мепартояд, боз баъзе корҳоро анҷом медиҳанд. аз ҳамин ҳисоб ва ин духтар бошад шикояти худро ба ҳамон ба як гурӯҳи ҷавонон арз мекунад ва кӣ будани онҳоро нишон медиҳад, ба навор мегирад ва аллакай наворе ки шумо дар аввал дидед ва инчунин ин наворро дида истодаед. дар ин навор ҳамон ду шаҳрванди ҳиндустонро аллакай инҳо лату кӯб доранд. албатта бале мардуми рус бетаваҷҷӯҳ нисбати занҳои худ ҳастанд, вале инҳо фикр карданд ки мардуми чеченистон низ чунин аст. албатта мардуми чеченистон бори аввал нест ки танҳо чӣ кунад, мақсад танҳо мардуми ҳиндустонро, балки якчанд нафарро мо дидем, якчанд наворҳоро мо дидем ки дар ин ҷо латкуби узбекҳо буд ва инчунин якчанд нафар шаҳрвандони тоҷикистонро низ ба хотири гаппартоӣ, гапзанӣ ва дастарозӣ бар духтарони чеченистон карда буданд. дӯстон, ман дар охир чӣ гуфтанӣ ҳастам ки ба шумо ҳамин касое ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастед, кору фаъолият доред, эҳтиёт бошед, зеро сайтҳое бо номи духтарона баромада истодааст ва ба шумо менависанд, бо шумо шиносоӣ пайдо мекунанд, яъне ки якчанд расм равон мекунанд ва бо шумо мехоҳад ки онҳо истироҳат кунанду вохӯрад. ва бисёре ҷавонҳо аллакай дастгир шуд ва як шаҳрванди ӯзбекистон ки синну солаш хеле калон аст, ӯро ҳам дастгир карданд. инҳо чӣ кор мекунад? инҳо масхара мекунад, шуморо навор мекунад, дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр мекунад ва инчунин бо шумо контракт мебанданд ки ҳар моҳ ба онҳо пул диҳед, имзо мемонед ва маблағҳои коркардаи худро ба онҳо месупоред. агар насупоред, албатта онҳо шуморо боз латукубу дар зери таҳқиру ҳақорату маломат хоҳанд гирифт. зеро яъне ки инҳо бо ҳамон нацистое ки алайҳи муҳоҷирон кор мекунад, бо ҳамонҳо ҳамкорӣ карда аз муҳоҷирони меҳнатӣ, аз муҳоҷирони тоҷику ӯзбек маблағ ба даст меоранд. ин буд навори имрӯза барои шумо. саломатӣ, танҳсиҳати хонаободӣ хоҳон ҳастам.